салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия метавад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони мима пешкашатон кунем. яке аз варзишгари машҳури тоҷик Лоиқ Раҷабов бо рекорди 13-3-1 муҳорибаи навбатии худро боз дар созмони нави PFL бо варзишгари рус Ахмед Алиев ки рекордаш 26-0 аст мегузаронад. муҳориба 10 июн дар амрико Атлантик Сити барпо мешавад. оиди натиҷаи муҳорибаи гузаштаи Лоиқ Раҷабов ки бо Александр Мартинес гузашта буд ва бо тасмими доварон аз рақибаш шикаст хӯрда, норозигии худро барои тасмими нодурусти доварон баён кард. то ҳол натиҷаи апеллясия аниқ нашудааст, аммо аллакай як поражение дар Шердог замт шудааст. каме маълумот дар бораи варзишгарон. Ахмед Алиев 31 сола буда шаҳрванди Россия мебошад. қад 1 метр 37 см, рекорд 26 ки аз он 11тояш дастирош намебошанд. дар охирон муҳорибааш Аҳмед дастболо шудааст. Лоиқ Раҷабов варзишгари тоҷик 30 сол дошта қадаш 1 метр 75 см мебошад. рекордаш 13-3-1 буда 10тои ғолибияташ дастирош намебошад. дар ду муҳорибаи охираш Лоиқ мағлуб шудааст. мо бошад ба варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов танҳо муваффақиятро таманно мекунем ва умедворем ки дар муҳорибаи навбатиаш даст боло мешавад. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. барои дастгирии Лоиқ Раҷабов дар комментария Лоиқ ба пеш нависед. хайр.